7 фоидаи худризоӣ, яъне ҷавонҳое ки бо дасти худ худро ҳаром мекунанд, бозитар ки гӯям сухан мезананд. Аз ҳар як ҷавонҳо хоҳиш мекунам, ки мавзӯъро то охир бо диққат хуб гӯш кунад, зеро дар бисёре ҳолат ҷавонҳое ки ҳоло оиладор нашудаанд, аз заифии мардонагии хеш шикоят мекунанд ва мегӯянд, ки чӣ кор кунем, ки аз ин кор даст бикашем, зеро чунон одате кардаем, ки дар як рӯз зиёда аз 3-4 маротиба худро ҳаром мекунем, яъне сухан мезанем. оқибати ин кор чӣ мешавад? Оқибати ин кор саломатии хешро шумо аз даст медиҳед. ҳангоме ки оиладор шудед, дигар шарм медоред, он вақт заифӣ дар ҳиссиёти шумо пайдо мешавад ва он вақт дер хоҳад шуд. Чӣ гунае ки мегӯянд, оби ба замин рехтаро дигар ҷамъ карда намешавад. ассалому алайкум бар кулли мардуми тоҷик, бародарони азиз ва хоҳарони меҳрабон. агар занҳое ки ин мавзӯъро тамошо доранд ё гӯш доранд, хоҳиш мекунем, ки ин мавзӯъ марбути шумо нест ва хуб мешавад, ки шумо дар ҳамин ҷо мавзӯъро рад кунед ва аз мавзӯъ берун шавед. мо бар шумо гуфтем 7 фоидаи худризоӣ суха, яъне ба инсони боақл ин 7 фоида не, балки ба зарари ҷони худаш аст. хуб гӯш кунед. якум, шуморо ба дарди сар ва ба фаромӯшхотирӣ гирифтор мекунад. шахсе ки суха мезанад. дуввум, асаби шуморо вайрон мекунад ва шумо суҳбатҳои зиёдро бардошт карда наметавонед ва зуд асабонӣ мешавед. севум, шуморо аз ҷиҳати мардонагӣ заиф мекунад. мардонагӣ яъне чӣ? шумо дигар мисли пештара ҳиссиётро гум мекунед ва зуд аз ҳамаи чиз дилсард мешавед. чаҳорум, то 40-солагӣ шумо ҳиссиёти худро дошта метавонед. шахсе ки дар ҷавонӣ бо дасти худ худро ҳаром мекунад, яъне ки бисёр сухан мезанад, то 40-солагӣ метавонад, ки бо ҳамсараш ҳиссиёт дошта бошад ва мардонагиаш кор мекунад. ҳамон ки ҳам бошад, то дараҷае ки мо гуфта гузаштем, он қадар не. панҷум, шуморо ба пайдоишавӣ ҳар гуна дард гирифтор мекунад, ки зиёд азоб мекашед. ҳар дард ва ҳар гуна вирусҳое ки дар шумо пайдо мешавад, аз сабаби ана ҳамин худризоӣ ҳаст. шашум, шумо ҳиссиёти худро аз даст медиҳед ва дигар майл ба занҳо намекунед, яъне ба зани худ дигар майл намекунед. шахсе ки ҳиссиёти худро аз даст додааст, ҳарчанд ки бар назди ӯ 10 то 20 занро овардамон, дигар барояш аҳамияте зоҳир намедиҳад. аллакай ҳиссиёти ӯ мурдааст. ҳиссиёт ки мурд, дигар ӯро бедор кардан хеле хеле душвор аст ва ба ин кор ки гунаҳкор аст? албатта ки ҳамон шахсе ки ба ин кор бисёр даст мезанад. ҳафтум, тухми насл аз бадани шумо қоқ мешавад ва дигар шумо соҳиби фарзанд намешавед. албатта фарзанд доди худо ҳаст, аммо агар ҳар шахсе ки ба ҳамин кор зиёд даст мезанад, тухми наслаш қоқ мешавад. ҳарчанд хоб мекунад, вале аллакай дигар бар ӯ фарзанд намешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва ҳар касе ки бар мо чунин суол доред, шумо метавонед ки бо тариқи телеграм ё бо тариқи инстаграм бар мо суоли худро пешниҳод кунед, зеро ба ҳар саволҳои шумо мо бо тариқи тиб ҷавоб медиҳем.